эл классикои футболи тоҷик миёни дастаҳои равшани шаҳри Кӯлов ва истиқлоли шаҳри Душанбе дар доираи даври 11-уми чемпионати Тоҷикистон доир гардид. Дастаҳо дар варзишгоҳи Кӯлов арена бозии ҷолибу диданиеро ба намоиш гузоштанд. Қисмати якуми дидор маҷрои тезу тунд касб кард. Футболбозони мизбон аз ҷиҳати идораи туп пешсаф буданду пайваста ҳуҷумҳои хатарнок созмон медоданд, вале мухлисон дар 45 дақиқаи аввал шоҳиди гол нагардиданд. Дар нимаи дуюм Амадони Камолов аз ҳолати мусоиди пешомада истифода бурду дастаашро ба пеш баровард. баъди ин ҷаззобияти бозӣ боз ҳам бештар гардид. Мухлисон бо ҷӯшу хуруш мухлисӣ мекарданду ба ҷараёни нерӯсанҷии ҳусни дигар зам менамуданд. ҳолати баҳсбарангезе дар дақиқаҳои охир ба миён омад. Муҳаммадҷон Раҳимов муқобили Манучер Ҷалилов қоидаи бозиро вайрон кард. Довар ба ӯ корти сурх доду зарбаи ҷаримавӣ таъин кард. боз як корти сурхи дигар дар дақиқаи 98 ба қайд гирифта шуд. Амирбек Ҷурабоев бозӣ ба дар гардид. дигар ба натиҷаи ин рӯйдодҳо таъсир нагузоштанду эл классикои футболи тоҷик бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи Истиқлол ба анҷом расид. вохӯрии дастаҳои Куктошу Хуҷанд ва Истарафшану Ригар дар даври 11-уми чемпионати миллии мамлакат оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи олӣ дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти Тоҷикистон баргузор гардид. дидори дастаҳои Куктош ва Хуҷанд дар ин давр бо ҳуҷумҳои пайдарпайи бозингарони дастаи Хуҷанд оғоз ёфт. дар дақиқаи 32-юми бозӣ ба футболбозони дастаи Хуҷанд кушодани ҳисоб муяссар шуд. туби нахустинро ба дарвозаи меҳмонон Исломҷон Тошпӯлодов зад. қисми аввали вохӯрӣ бо ҳамин ҳисоб анҷом ёфт. дар дақиқаи 60-уми бозӣ Сергей Сканян туби дуюми дастаашро вориди дарвозаи Куктош кард. се дақиқа пеш аз анҷоми вохӯрӣ ба футболбозони дастаи Хуҷанд задани як туби дигар ба дарвозаи Куктош муяссар гардид. туби сеюмро бозингари тими Хуҷанд Дени Далиев вориди дарвозаи Куктош кард ва дидори ин ду даста бо ҳисоби 3-0 ба фоидаи дастаи Хуҷанд ба анҷом расид. футболбозони дастаҳои Истарафшан ва Регар низ дар ин давр бо омодагии хуб вориди майдон шуданд. барои тамошои ин вохӯрӣ мухлисони сершумори дастаи Истарафшан ба варзишгоҳ омада тими худро ҳаводорӣ карданд. дар қисми аввали бозӣ футболбозони ҳарду даста якчанд ҳолатҳои хуби голзаниро истифода бурда натавонистанд ва қисми аввали вохӯрӣ бенатиҷа ба анҷом расид. дар дақиқаи 72-юми дидор ба футболбозони дастаи Регар кушодани ҳисоб муяссар шуд. туби ғалабаоварро ба дарвозаи Истарафшан бозингари дастаи Регар Квадво Фримпанг ба нишон расонид. то анҷоми вохӯрӣ бозингарони ҳарду даста дигар ҳисобро тағйир дода натавонистанд ва ин вохӯрӣ бо пирӯзии тими Ригар бо ҳисоби 0-1 ба анҷом расид. бозии даври 11-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва Эсхатаи шаҳри Хуҷанд бинобар сабаби омода набудани варзишгоҳи хонагии дастаи Панҷшер дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Фархор баргузор гардид. дидори мазкур барои ҳарду даста муҳим арзёбӣ мешуд, зеро даври гузаштаро ҳарду даста бо ғолибият анҷом дода ба дидори имрӯза бо тайёрии хуб омаданд. дар қисмати аввали бозӣ ҳарду даста имкониятҳои зиёди голзаниро дар назди дарвозаи ҳамдигарӣ созмон доданд ки дар баъзе ҳолатҳо дарвозабони дастаҳо дарвозаро аз гол эмин нигоҳ дошта бошанд, дар ҳолати дигар бошад футболбозони хатти ҳуҷум чандон кори худро дуруст анҷом дода натавонистанд. ҳарчанд нимаи аввали дидори мазкур бидуни гол пушти сар шуда бошад ҳам, вале мухлисон дар бозии ҳарду даста имкониятҳои зиёди голзаниро мушоҳида карданд. ҳамин тариқ нимаи аввали бозӣ байни дастаҳои Панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва Эсхатаи шаҳри Хуҷанд бидуни гол 0-0 ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд.
дар нимаи дуюми майдондорӣ бошад дастаҳо лаҳза ба лаҳза ба кушодани ҳисоб наздик мешуданд ва дар ин қисмати бозӣ низ ҳар ду даста чандин ҳолатҳои хуби голзаниро созмон доданд. ниҳоят дар дақиқаи 59-уми майдондорӣ баъди иҷрои зарбаи стандартӣ аз кунҷи майдон дифоъгарони дастаи Панчер аз уҳдаи кори худ ба хубӣ баромада натавонистанд ва нимҳимоятгари бонкдорон Муҳаммадшарифи Саидхоҷа ба задани голи аввали дидори имрӯза шарафёб шуда дастаи худро дар ҳисоби бозӣ ба пеш баровард. дар идомаи бозӣ бошад дастаи Панчер бештар дар хатти ҳуҷум қарор дошта барои тағйир додани ҳисоби бозӣ кӯшиш намуд, аммо заҳмату кӯшиши футболбозони дастаи Панчер бенатиҷа анҷом ёфта, ниҳоят дар дақиқаи илованамудаи довар дастаи Эсхата боз ҳам аз зарбаи кунҷӣ ба задани голи навбатӣ даст ёфт. муаллифи гол ҳимоятгари дастаи Эсхата Сиёвуш Асроров гардид, ки ҳамин тариқ ғолибияти комили дастаашро таъмин намуд. ниҳоят бозии байни дастаҳои Панчери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва Эсхатаи шаҳри Хуҷанд бо ҳисоби 2-0 бар нафъи дастаи меҳмонон ба анҷом расида, шогирдони Игор Суров ғолибияти пайдарҳами навбатии худро истиқбол гирифтанд. футболбозони дастаи вахши шаҳри Бохтар дар даври 11-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Олӣ дар майдони худ варзишгоҳи Пахтакор, ки қисман таъмир гардида ба талаботи бозиҳои футбол омода гаштааст, футболбозони дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархорро қабул намуд. бозии имрӯза бо иштироки васеъи дӯстдорони футбол доир гардид. мухлисони ҳарду дастаҳо барои дастгирии футболбозон ҳозир гашта, сабқати байни футболбозонро бо кафкӯбиҳои пурмавҷ истиқбол намуданд. дар дақиқаи 15-уми бозӣ аз ҷониби футболбозии дастаи вахши шаҳри Бохтар Салоҳиддин Эргашев ҳисоби бозӣ кушода шуд. дар дақиқаи 25-уми қисми якуми бозӣ аз ҷониби футболбози дастаи вахши шаҳри Бохтар Худойдод Узоков ва голи сеюм дар дақиқаҳои иловагӣ аз ҷониби Эммануэл Эваненго легионери даста як голи зебои дигар вориди дарвозаи меҳмон карда шуда ҳисоби бозӣ ба 3-0 расонида шуд. қисми дуюми бозӣ оғоз шуд. дар ин қисми бозӣ футболбозони дастаи ҳосилот бештар ҳаракат намуда, беҳтарин имкониятҳоро истифода намуда, аз ҷониби футболбозони дастаи ҳосилот Абдураҳмон Нозимов ва Тоҳирҷон Тағоизода ба дарвозаи вахш ду голи ҷавобӣ ворид намуданд. дар дақиқаи 84-уми бозӣ аз ҷониби нимҳимоятгарони дастаи ҳосилот қоидаи бозӣ вайрон карда шуд ва довар зарбаи ҷаримавиро эълон намуд. ин ҳолатро легионери дастаи вахши Бохтар Сергей Яровский иҷро намуд ва беҳтарин голро вориди дастаи меҳмонон намуд. бо ҳамин бозии имрӯза бо ҳисоби 4-2 ба фоидаи футболбозони дастаи вахши шаҳри Бохтар анҷом ёфт.